17 октябр дар доираи сиёсати ободкорона ва маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи шодиёнаи деҳоти Регари шаҳри Турсунзода бинои иловагии навбунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 мавриди истифода қарор дода шуд. бинои нави муассиса ба истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори деҳаи мазкур Ҷурабек Муҳибов бо сифати баланд бунёд гардида, дар он тамоми шароити мутобиқ ба замони муосир фароҳам оварда шудааст. масоҳати зери сохтмон 0,95 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар партави иқдомҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон як мактаби замонавӣ дар деҳамон ки шароитҳоро бисёр муҳайё карда буданд, аз ҳамин фурсат истифода бурда шароитҳои ҳозиразамон хати мактаба сохтем додем мана барои талабаҳо, барои мардими деҳа, барои аминат додем. мо ростига вақте ки ин мактаби аксма сохтем, як муаллим надоштем, ягон коргар. ҳозир худо ба шукр тамоми муаллимо айхидмон, духтуро айхидмон, бо чанд коргари ҳукумат пайдош кадрҳо кадр тиёр кардем барои давлати миллат, барои хизмати ватанмон. ин беҳтарин кора. бесаводӣ чи охи? ҳамин маснавӣ як шеъри хуб дора: зидониш буд мардро ифтихор, набошад чу бедонишӣ ҳеҷ ор. одамои бесавод ё чорпо ҳастанд, дар ахири мазмуни ин шеър ҳамин ки ё чорпо ҳастанд ё аз чорпо бадтар ҳастанд. ҳамин ҷиноятҳое ки дар рӯи дунё шуда истаст, ин ҳамин дида истед, ҳама хунрезӣ пунрезӣ, ҳамаш аз рӯи бесаводӣ фарзандҳои мо шуморо барои истифода мебаранд. мақсад кадр шаванд, барои ободии ватан, барои амнияти ватан, барои хизмати ватан тиёр бошанд. ҳамин хелай ҳаминҷа зиндагӣ карди, ови ҳамиҷаро мехӯри, нонша мехӯри, нафасша мекашӣ, дар ҷа хиёнат кардан худш як гуноҳи азим ҳамияй. ҳамаи дастовардҳое ки мо дорем дар республика, чи сохтмону чи ободии пешравӣ, ҳамаш ба шарофати истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, на ин марди худодод ки парвардигор нигаҳдорш бошаву дар пош хор назана, хело ки бесарпараст чӣ меша ҳеҷ охӣ. мактаби навбунёд дошёна буда аз 16 синфхона, аз ҷумла синфхонаҳои компютерӣ, физика, химия, забони англисӣ, китобхона ва 7 ҳуҷраи корӣ ки ҳамагӣ бо аёниятҳои дарсиву корӣ муҷаҳҳаз гардидаанд иборат мебошад. дар бинои навтаъсис барои 1000 хонанда дар ду баст шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. мо хонандагон миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем. дар доираи корҳои созандагӣ ва муносибати сазовору истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи мо бинои навбунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 68 ба фаъолият оғоз кард. мо хонандагон аз ин таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳу илҳоми тоза гирифта худро дар ҳифзу тартиботи ҷамъиятӣ ва ободии он масъул ва вазифадор меҳисобем. кӯшиш менамоем ки бо дониш ва ҷаҳонбинии васеъ дар озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда бо гирифтани ҷойҳои сазовор давлату миллати худро муаррифӣ намоем. мо ҷавонон шукрона аз он мекунем ки дар ватани орому осуда, дар фазои тинҷу ором, зери парчами соҳибистиқлолӣ тоҷикистони азиз зиндагӣ мекунем. мо насли хушбахт ҳастем ки пешвои маҳбуби халқ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ба мо таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. барои хониши хубу босифати мо ҳамаи имкониятҳоро фароҳам меоварад. ба фаъолият оғоз кардани бинои нави мактаби мо дар ҳошияи сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳи ин гуфтаҳост. ин дастгириҳову ғамхориҳо моро водор ва вазифадор менамояд ки аз таҳти дил омӯзем, забонҳои хориҷиро аз бар намоем, бо технологияи муосир кор карда тавонем, бо таърихи ниёгони худро донем, ватан модари худро дӯст дорем ва муқаддасоти миллӣ арҷ гузорем. тавре иттилоъ дода шуд, дар рафти сохтмони иншоот 100 сокини маҳаллӣ бо кори муваққатӣ ҷалб гардида буд. омӯзгорон, хонандагон ва сокинони деҳа аз ифтитоҳи бинои нави муассиса изҳори хурсандӣ намуда, ҷавобан ба ин ғамхориҳо масъулияти худро дар таълиму тарбияи насли наврас, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дасти созанда доштан дар татбиқи ҳадафҳои наҷиби ҳукумати кишвар дучанд арзёбӣ карданд. мо омӯзгорони ҷавони даврони истиқлол ҷавобан ба ин ғамхориҳо пайваста кӯшиш мекунем ки дар самти сиёсати дурнигарона ва маорифпарваронаи пешвои миллат аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода бурда баҳри баланд бардоштани сатҳи сифати дониши хонандагон, омода намудани мутахассисони баландихтисос ва тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ саҳми арзандаи худро гузорем. ин ҳама дастовардҳо самараи истиқлолият,
تنجی امانی از سیاست وحدت آفر پیشوای ملت می باشد. امروز خرسندی اهل دهه آموزگاران خوانندگان این درگاه حد و کنار ندارد، چون که صاحب بینای نوی تعلیمی خوشتر و زمانوی شدند. ساکنان دهه به خوبی میدونند که به هر کجای قدم مبارک جناب عالی پیشوای ملت رسید آنجا به گلستان تبدیل می‌یابد. از جمله دهه ما نیست. از فرصت مناسب استفاده برده مینتداری خود و معروفچان شهر ترسونزاده را برای دستگیری پیوسته پیشوای ملت برای رشد و نموی ساحه معارف که پیوسته عملی میشوند میرسانیم. اظهار کرده شد که امکانیت‌ها و شرایط فراهم گردیده به شرافت استقلال دولتی، امن و ثبات سرتاسری و همبستگی مردم به دست آمدند و متناسباً همه این ما را وادار می‌نماید که به قدر این نعمت‌ها برسیم و در پایداری آنها خود را مسئول و وظیفه‌دار حسابیم.